ин роҳи ҳамворе ки аз байни кӯҳҳо мегузарад минтақаҳои шимолу ҷануби тоҷикистонро ба ҳам мепайвандад. ин манзараро як навраси тоҷик тавонист чун акси зебои кишвар ба ҳамагон нишон диҳад. муҳаммад зокирови 13 сола аст муаллифи ин акс. муҳаммад вақте бо модараш аз хуҷанд ба душанбе сафар мекард ин манзараро аксгирӣ кард ва ба озмуни акси зебои кишварам ирсол намуд. من خیلی عکسگیری را دوست می‌دارم و من در سفر شهر دوشنبه رفته ایستاده بودیم که در همونجا ما عکسگیری کردیم. من در آینده می‌خوام که من عکس برداری و مشهور باشم. акси зебои кишварам таҳти ин унвон чанде пеш маҷаллаи раҳнамои кишвар озмун эълон карда буд. озмуни мазкур бо эълон гардидани соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бахшида шуд. ҳамкорони озмун шӯъбаи рушди сайёҳӣ, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, маркази байналхалқии ташаккули инсон само ва қаҳвахонаи хуҷанд стар ба ҳисоб меравад. мақсади озмуни мазкур бошад чунин шарҳ дода шуд. вақте мо дар ноҳияҳои шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд корбарӣ мекардем барои маълумот гирифтан ба маҷаллаи Таҷикистан Гайд, дар ҳамон ноҳияҳо ман дидам ки ҳар як санги ватани мо, ҳар як хоки он ҷаҳон дунё маъно дорад. дунё маълумотҳои ҷолиб дорад ки мо метавонем бо ин маълумотҳои ҷолиб сайёҳонро ба кишварамон даъват намоем. سیصد عکس که بازگاه موضوعهای گوناگون تاجیکستان بود با آزمون عکس زیبای کشورم دسترس شد. از این تعداد 15 عکس همچون عکس بهترین انتخاب گردیده 3 نفر غالب معین کرده شد. منظره پرواز پرنده ها از بالای دریای سیر، بینای کاخ سوغدیان و همچنین کوههای آسمانبوس کشورمان که مؤلف آن محمد 13 ساله است غالبیت را به دست آورد. бинобар маълумоти масъулин онҳо азм доранд озмуни мазкурро то охири сол боз ташкил намуда расмҳои беҳтаринро дар як китоб ҷамъоварӣ намоянд. бо ин мақсад онҳо мехоҳанд минтақаҳои сайёҳии тоҷикистонро ба ҳамагон муаррифӣ намоянд. гузориши оғилои раҷаб ва баҳром ваҳобов барои барномаи иттилоотии имрӯз.